Ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин яъне Нокаут.tg қарор доред ва мо имрӯз дар бораи хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Ва пеш аз сарчаи видеоролик мехоҳам ба диққати шумо расонам ки фаъолнокии лайку комментария хело суст ба назар мерасад. Лайк мондану вақти шуморо намегира, аммо мада мотиватсия метавад ки бо хабару видеоҳои ҷолиба пешкаш шумо гардонам. Лайка зер карда бошед, мо сар мекунем. ҷанговари беҳтарини вазнини ташкилоти UFC Дерек Луис дар бораи ҷанги навбатӣ миёни Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган фикрӯша баён кард. Луис боварӣ дорад ки рақиби навбатӣ ӯ Сирил Ган мешавад. Биёед суханҳои Дерек Луиса гӯш мекунем. Ба ман фарқе надорад. Дар ҳақиқат фарқ надорад ки ғолиб мешавад. Шояд ин Сирил Ган бошад. ӯ марди хуб аст. Ман дар ӯ ягон хислатҳои бадро намебинам. Берун аз ин ҷангҳо ҳамчун шахсият ӯ ба ман хело писанд аст. Нгану он қадар одами хуб нест. аз ҳамин хотир ӯро гум кунед. Ҳамчунин Дерек Луис гуфт ки ҳангоми ҳодисаи фавқулода омода аст ягонтаи онҳоро иваз кунад. Телефонро дар ҳоли омодагӣ доштан мебинем. Ман 5 раунд ҷанг кардан намехоҳам, аммо мебинем. Ба ман пул лозим аст. Шояд ман омода бошам. хотиррасон мекунам ки Дерек Луис дар турнири UFC Vegas 45 бар ҷанговари амрикоӣ Крюс Дакас ғалабаро ба даст овард ва соҳиби рекорди нави ташкилоти UFC оид ба иҷро кардани 13 нокаути техникӣ гашт. довталаби асосӣ барои камарбанди ташкилоти UFC дар вазни сабук Ҷастин Гейҷи муроҷиат кард ки Конор Макгрегор наметавонад пас аз бозгашт ба октагон бо Чарлз Оливейра ҷанг кунад. Хайлайт таздиқ мекунад ки агар ташкилоти UFC ба Конор пас аз ду бохти охири ӯ ба Дастин Порье ҷанги титулӣ яъне набард барои камарбандро пешкаш кунад, ӯ бо ташкилот ҷиддӣ рафтор мекунад. Ҷастин Гейҷи дар ин бора дар мусоҳиба бо TMZ Sport муроҷиат кард. Ман ҳамашро оташ мезанам. ӯ фаъол нест. Конор дар вазни сабук аз соли 2016 ғалаба ба даст наовардааст. Ман дар ҷадвал мавқеи аввалро ишғол мекунам. Ман ҷадвали навро дидам. худи ҳозир ман рақами 1 ҳастам ва ин ба ман писанд аст. тамоми ҳаёти худамро ман ба ин хотир сарф кардам. ана ҳамин хел бояд оянда шавад. агар нашавад, пас ман ҳамашро оташ мезанам. ман тасаввур намекунам ки чӣ корро мекунам, гуфт Гейҷи. аз суханони Гейҷи маълум мешавад ки пас аз ғолиб шудан бар Чарлз Оливейра ӯ нияти бо Конор ҷанг карданро надорад. гуфтаҳои ӯ дар ин бора: дар ҳақиқат ман ба ӯ иҷозати ҷанг барои камарбандро намедодам. ӯ ғалаба накард, аз таҷрибаи ҷанговарӣ нагузашт. иҷозат намедиҳам ки ҳамаро расво кунад. ба ҷои ӯ довталабони зиёд ҳастанд ба мисли Бенейл Дориуш, Ислам Махачев. мо бо ин ҷанговарон муҳориба мекунем, на ин ки бо Конор Макгрегор. ин тавр намешавад. бо мурури вақт ӯ камфаъол шуда истодааст. ба наздикӣ шумо дар бораи ӯ намепурсед ва ин рӯз рӯзи беҳтарин мешавад, гуфт Гейҷи. хотиррасон мекунем ки пас аз ғалабаи зуди Чарлз Оливейра бар Дастин Порье, Чарлз Оливейра дар мусоҳиба бо рӯзноманигорон гуфт ки зид нест агар ба ӯ Конор ё Гейҷиро пешниҳод кунанд. аммо аллакай ба ҳамаи мо маълум аст ки Чарлз Оливейра бо Ҷастин Гейҷи барои камарбанд ҷанг мекунанд. аммо ҳоло ба таври расмӣ аз тарафи ташкилот ин муҳориба эълон нашудааст. хуб дӯстон, агар набард миёни Чарлз Оливейра ва Ҷастин Гейҷи баргузор шавад, шумо киро мухлисӣ мекунед? Оливейра ё Гейҷи? ҷавоби худро дар комментария ҳатман нависед. мебинем ки мухлиси кадоме аз ин ҷанговарон дар шабакаи мо бисёртар аст. мо бошад мегузарем ба хабари дигар. пас аз баргузор шудани бокси дуюми Ҷейк Пол бо Тайрон Вудли дар мусоҳибаи пас аз бокс, Ҷейк Пол аз Дана Вайт хоҳиш кард ки камаро Усман, Хорхе Масвидал ё Конор Макгрегорро барои набард ба ӯ бидиҳад. ҳоло мо аз тарафи ташкилот ва ҷанговарон ягон ҷавоб ба гуфтаҳои Ҷейк Полро нашунавидаем. аммо Хорхе Масвидал бошад аллакай ба блогери амрикоӣ ҷавоби худро ҳамон лаҳза гуфт: ҷейк, мехоҳам ба ту як чизро бигӯям. ба UFC биё, барои як ҷанг шартнома банд ва ман даҳони туро дар пеши чашмони тамоми ҷаҳон мешиканам. ман инро ба ту ваъда медиҳам. барои ҳамин дар ҳақиқат агар ту инро хоҳӣ биё, ҳамчун мардонавор инро ҳал мекунем. бе қоидаи бокс ки ман наметавонам туро бардошта ба замин партоям ва то охири умр туро дар аробачаи маъюбӣ гузорам. не, ба октагон биё, барое ки дар ин ҷо ҳамааш мумкин аст. агар ту инро хоҳӣ, ман дар ин ҷоям. агар нахоҳӣ, пас зунукатро гиру хомӯш бимон. албатта дӯстон, Ҷейк Пол аллакай маротибаи дуюм аст ки ҷанговари рекордии ташкилоти беҳтарин яъне UFC Тайрон Вудлиро бори дуюм ба нокаут мефиристонад. ва аҷибтар ин аст ки пас аз ҳар муҳориба ӯ боз дигар ҷанговарони беҳтарини UFC-ро ба бокс даъват мекунад. дар ин бора ман фикр мекунам ин кори хато аст. аммо ба фикри шумо Ҷейк Пол даъвати Хорхе Масвидалро қабул карда ба UFC меояд ё не? ҷавоби худро дар комментария нависед. барои моро дастгирӣ кардан лайки худро дариғ надоред.
лайк гузоштан бепул аст. Зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кунед. Ман бошам аз паси видеои навбатӣ мешавам. Худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доим бо шабакаи Накаут тиҷӣ бошед, чунки ҳама вақт хабарҳои ҷолибро мо пешкаштон мекунем. То видеоролики навбатӣ, дар паноҳи Худо.